Сепаратор ҷумода кор мекардам, ки даста кашид. Даста кашид. Ҷони азиз, салому алайкум акаҷон. Хубед, ҳинҷон? Саломатиё хубанд? Хонаро нигоҳ кунед, ки ҳақиқатан да ҳанамо хонаҳои давраи союзӣ бобову момоомон зиндагӣ мекарданд, ҳамун чизаё ба фикрам ҳамун хонаҳои падари бобои. Бародари азиз, ки инҷода аксша мемонам, барои чие ки дар ҳаққаш дуо кунед, ки ин дуюм иқдоми мое ки ба чунин оилаҳои ниёзманд дасти кӯмаки хича мерасонад. Дасти як мардаке ки ҳамсини падари май, ҳамсини соли падари май, ба худо ларзидеса гап задан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Саломатият хуб аст? Ватан якҷош мешавем, бародарҷон. Данғара. Данғара ина дуюм маротиба омадаеса, ака Абдулҷон гуфтанд, хати мо видео бикунем. Гуфтанем ки акаҷоно, ҳамин ҳиҷома суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ман ина як бор омадам, акам миёно гурпиё ғам медод, худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, хеле беҳтар шидам. Ина икарат омадам, насиб иншоаллоҳ айсар мегирам. Шифоша Аллоҳ метане, ки сабаб меша. Беҳтарин. Ҳазор раҳмат ба аки Абдулло, ки аз суханҳои беҳтаринаш. Саломат бошем. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Омод бошем. Хуш омадед, бародарҷон. Шумо метавонед, бародарҷоно, дар ҳиҷомаи мо на ин ки фақат ҳиҷома аст, костоправ, мануальный массаж, беғарзи массажи простатит, дига ҳамаи намуди массажҳо алҳамдулиллоҳ ки ҳастанд. Барои фаҳмидани шумо дар зери навор номерои мо вуҷуд дорад, иншааллоҳ бинависед ва ба шумо бо оддӣ карда мефаҳмонем. Ҳама каса хуш омадед. Нури дида тоҷи. Абишна як дисе. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам тансиҳати хонавода ҳастен. Имрӯз ҳузур дорем дар ноҳияи Фархор, дар тарафи деҳаи Роҳи Нав, ба дидорбини як оила бо дархости бародари азизмон акаи Зур, яъне деҳқонбача омадем, ки иншааллоҳ имрӯз айноми бародари хайрхоҳ, соҳибкори беҳтарин акаи Дамирҷон, бародари азиз, ки инҷода аксша мемонам, барои чие ки дар ҳаққаш дуо кунед, ки ин дуюм иқдоми мое ки ба чунин оилаҳои ниёзманд дасти кӯмаки хича мерасонад. Иншааллоҳ имрӯз гирифтем сабзӣ, ина картошка, ду баклажка, равған, 10 кило қанд, калбаса, ина бринҷ, хай бумага, сабзӣ, намак, макарон, тухм ва як қобча орди дигар. Ҳозир мебарем ба хонаи бародари азиз, иншааллоҳ ки дар ҳаққи ҳамат бо дуогӯ мешава. Фақат як лайк, комментария дареғ надорена, мора ҳамсафар бошед. Рафтем, дӯстони азиз. Сабзира ҷошон ками хелака, Аллоҳ баракат тия. Ина машааллоҳ. Пиёз. Алҳамдулиллоҳ. Ҳама инҷа чизе ҳаст, ҳаминҷа да ҷош кака. Инҷа 10 кило қанд, қанд чизи дар кореяи хунукӣ омесай, бояд сахрот баланд боша, мегӯям ку қандака. Машааллоҳ. Бирин нариза. Мешава инҷа дамон мушака. Нур ало нур. Оҳ. Ана дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ. Хай ки ҳозир ҳам нарх наво хеле хеле ай пешина фарқ дорад. Аввал 1000 сум да мехаридӣ, ду мошин пур мешид, ҳозир як багажа пур карда наметонед. Ана дӯстони азиз, чӣ чӣ монҷа дар тухмая. Машааллоҳ. Ана онҷа дамонуш. Ине калбасаҳо чиам биё. Ана дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, кори мо бучид. Аллоҳ баракат тия, акаҷон. Ина ака мерем. Дӯстони азиз, ба хонаи акаи Исфалӣ омадем. Ина акаҷони азиз, салому алайкум, акаҷон. Хубед, ҳинҷон? Саломатиё хубанд? Як бор номи пуратона хати фамилиятон гап мезаден, акаҷоно. Шарипов Юсуф Шарипович. Саломат бошен, акаҷони азиз. Мо фарзандшам овардагӣ аз номи хайрияи модари азиз бо маблағи 500 сомонӣ додагӣ будем. Имрӯз ин хайрия айноми як бародари дигар барои акаи Исуфҷон, ина барои хитай акаҷон. Яъне ҳама иншааллоҳ ки барои хитайоз мехамонемш дар инҷа. Иҷозат боша як 2 минут суҳбат мекунем иншааллоҳ. Моро як дуои нек метем, мо сафармонро боз идома метем. Иҷозат ҳаст, акаҷон? Дӯстони азиз, ҳозир мо ҳамаеро мефурорем иншааллоҳ. Ина ака бигираш, бисмиллоҳ, бигираш ака. Ина ё хайра ки хайр, алҳамдулиллоҳ. Ина сабзӣ, ина биринҷ, ина иҷода 10 кило Макарон акаҷон. Як қопча карточка. Ҳамин чизои даркорӣ ки дар зиндагӣ чӣ хела истифода мебарем, ҳамон чиз беҳтарин ай. Яъне ё ба хотири хитон иямака уну тухмайнаш канам болодина. И қопчара ини қопча орд ина. Ана и барои хитай. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, ҳама дар ҳаққи бародари азизи мо акай Дамирҷон дуо кунен. Беҳтарин иқдома пеша гирифтагӣ. Ина ҳозир медорем хонаи падар, як хонаша барои шумо ишон метем ки дар ҳақиқатан ниёзманд ай дӯстони азиз. Ҳамин хайр ба нафаре ҳаст ки иншааллоҳ Худованд худаш иншааллоҳ ки беҳтар мешавад. Болои ин ҳама дасти якама нигоҳ кунен. Ҳозир ҳамаша ҳуй мекунем дар уҷа, мебинем ки даст чӣ хелай. Ҳозир пура балош гап мезана ки ай чӣ ҳисоб шудагӣ. Ира бинед. Ина бародарони азиз, ина дастаби. Ира бинед, ба як даст боз зиндагиро пеш мебара. Болои бача дорен ака? Чорта духтараян то ҷои мо. Писар надорад дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Иҷоза ҳаст хона бидорем акаҷон? Рафтем дӯстони азиз. Ина манзили зист шуд, ана меояд дӯстони азиз, хонаро нигоҳ кунед ки ҳақиқатан да ҳанамо хонаҳои давраи союзӣ бобоо момоомон зиндагӣ мекарданд, ҳамун чизаян. Ба фикрам ҳамун хонаҳои падари бобоӣ кардагӣ. Ина дӯстони азиз, 58 кардагӣ, на? На, ош, ош. Ёш як 60 гиям. Ёш, а? Машаллоҳ, дӯстони азиз, ин манзили зисти ки ҳамаи акай Исфиён зиндагӣ мекунад. Дӯстони азиз, ҳамроҳи ака ба ҳазуран ака суҳбат мекунем. Акаҷон, таваллуди чанден? 67. 67. Чанд фарзанд дорӣ? 4 фарзанд. Чанд духтар, чанд писар? 4 духтар. 4 духтар. То ҳозир зиндагиро худат пеш мебарӣ ака? Пеш даст чӣ хел буд? Соз буд? Пеш даст соз буд. Баъдан хел шид? Бо чӣ сабабҳо? Завод, завод кор. Чӣ кор мекардем дар завод? Сепаратором мода кор мекардем ки даста кашид. Даста кашид, баъд аю тавбат карден, ҷарроҳӣ карден, нашид? Не, не, ам кашид. Ҳозир чилико кор мекуна? Не, ҷимана тамом. Ҳамин қадар мекуна? И дастхати ягон чиз ҳуч карда, ягон чиз карда намешава? Ина дӯстон, дар намекуна, иҷозат ҳаст қапмо ака? Ина нигоҳ кунед ки и даста нигоҳ кунед, ина чилика кор бифармон. Ина и даст замин хеле кор мекунӣ ака? Хотакориву дигар дигар. Фақат ҳамин даст, ба як даст қинай нагрузка, ҳа? Иншааллоҳ акаҷон, ин хайре ки мебинем мо аз ҷониби як соҳибкор бо хоҳиши бародари азиз мо акай Зуҳурбек, яъне деҳқонбача, ки гуфтанд ки бародарҷон, ҳамин хайра ба нафарҳое бутем ки дар ҳақиқатан ниёз ба ҳамин чиз доранд. Аз он ҷумла номи шуморо гирифта буданд. Мо пеш шоҳиди ҳол шидагӣ будем, омем хонаи хита дидем ва ҳоли дасти хита дидем, гуфтем беҳтари хубтар мешавад ки ҳамаи мардуми деҳаи ҳамин роҳи нав медонанд ки дар ҳақиқатан акаи Исуф ниёз ба дастгирӣ дорад. Дӯстони азиз, бениҳоят дози як шароите ҳаст ки қинай, бовар кунед, дар як оила 5-6 бача дар Россия кор мекунанд, зиндагиро пеш бурда наметавонанд. Болои падар худаш тоқа 4 духтар дорад. Мисол писар медошт калонтар, ё Москвада кор мекард, ё ҷода дигар чиз буд. Алҳамдулиллоҳ, мисол бародаро мисол дастгирӣ мекунанд, лек ба ин ҳам намешавад, ҳама аз пайи зиндагӣ хишай. Ба ин хотир ҳазор раҳмат мегӯем ба акай Дамир бародари азиз ки беҳтарин иқдома пеш гирифтагия барои ина акамшон дастгирӣ кардан. Ҳа ака, иншааллоҳ умед дорем ки дар ҳаққаш бо дуо мешаванд. Ин коре ҳаст ки бовар кунен, хуш ба ҳоли ҳамон одаме ки ҳам хел корҳои хайра мекунад. И ҷое ки хитон зиндагӣ мекунад, манзили падария барои хитон додагӣ. И хонаҳоро ҳамон вақт падар нестам, бандагӣ кардагӣ, на? Аллоҳ ҷошонро ҷаннат кунад, дар ҳамҷо зиндагӣ кардеси, на? Зиндагӣ чӣ хеле оила рафту омад ҳамаш иншааллоҳ хубай ҳамроҳи бародаро? Ҳозир ягон ҷои дигар кор мекунед? Чӣ, ягон завод кор мекунед ё адеда кор мекунед, чӣ да? Ягон ҷода кор намекунад, на? Ягон ҷо шабас шава, ягон чӣ шава мерен? Пенсия мегирен? Чанд сум пенсия мегирен? 330. Ака даст похӯрда наша, акай ман якум бор дар рӯи экран гап зесай, ба худо қасам ранги ҳам гуда, охи инсон ҳамин дилпок маълум ай. Баъзе одамо аратранд, Бовар кунед, оратор ҳами айдисаи пула диданаку гапзани оратор шудагиам та киновори гап мезанад. Даст як мардаке ки ҳамсини падари май, ҳамсини соли падари май, ба худо ларзидеса гап зада. Барои чие ки дидагӣ нест, дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир, ака, дар ному ҷоном ягон майда ларза нагира, гап занем та буро гап зан. Мо, алҳамдулилло, омадем ки хита дастгирӣ мекунем. Я буро баъди рафтани мо бо маззат накунед, ки баъд пушаймон. Худованд умрак тадорус кунад, ака, шӯхӣ мекунем. Барои ҳамин хотир, дӯстони азиз, ба дил нагирем, фақат дар ҳаққаш дуогӯ бошед, иншалло беҳтар. Дар охир ба нафароне ки ҳамин кори хайра кардан ва ният доранд ки ҳамин кори хайра кунанд, як миннатдорӣ, як ҳазор раҳмат мегӯй, акаҷон. Илоҳӣ. Илоҳӣ, парварди оқибати корам наҷот ба хайр бигардон, имон саломат бидон, барои рост ҳидоят кун, тавфиқ ба ато парез, амалият каромат фармой, аз гуноҳҳои сағира кабира пок бигардон, аз балоҳо офатҳо нигоҳ бидорӣ ва ҷамъи мақсадҳои неки дини биносӣ. Парвардигоҳи хайртона ба давлатгоҳ қабул бигардон, парвардигоҳ аида давлатона зиёда бигардон. Аллоҳу акбар, саломат бошед, ака. Як чиз дигарам бугум, ака Саид Юсуф, ай Юсуфҷон, нафароне ки агар пайдо шаванд, хоҳанд ки манзили истиқомати хита ё ремонт кунанд, ягон кулба кунанд, иҷозат ҳасте ки мо бо хоҳиш ягон соҳибкори дигар назди хонаи шумо бием? Ҳамин хел агар мешавада, ҳама чи аз ҷониби Аллоҳ, мо бандаҳои хокӣ фақат як сабаб мешавем. Ҳаст ягон соҳибкоре ки мега бе ҳамин акама ма дастгирӣ кунам, мисол мега ки Абдураҳимҷон, навори дигар бира ҳисоби ман еми хонаша чапаки, мисол, як кулбаки зебоаки ҳамин замонавиш ка. Агар мабодо ягон соҳибкор пайдо шава, иҷозат ҳасте мо манзили шумо бием, акаҷон? Хайр, иншалло, дуогӯ мешавем. Ина боша, ягон соҳибкоро беҳтару хубтар мешавад ки акара дастгирӣ кунанд. Писар надорай, чор духтар дорай. Медонад ки духтар моли мардумай. Баъде ки, мисол, мактаб обуд кард, шавҳар мекунад, мерава ай пайи зиндагии худаш. Ҳар соат ӯра фарёд карда наметавонӣ: биё, бача, мара ёрдам ка, об бите, ном бите. Ба ҳар ҳол писар дигар айда. Худованд ҳамурам писари ба тавфиқу беимон насиб кунад. Ай баъзе ҳамин писарои беимон дами духтарои беҳтарин хубай. Ба ҳамин хотир, ака, Аллоҳ нигаҳбонад, иншалло бо мо меҳмон мешавем. Хоб, хоб. Илоҳӣ, илоҳӣ, парвардигоро, баракату та сайра хайра, сафар сафари бехатар, ё алайҳи салфал бало ҳафду пешӯя дафтуна поко. Парвардигор, худо баракат дино дара. Аллоҳ, саломат бошед, акаҷон, саломат бошед.